салом дӯстдорону ҳаводорони Барселона. Медонам ки бархе аз шумо сахт мунтазири баромадани нашри навбатии мо ҳастеду онро бесаброна интизорӣ мекашед ва мо ҳам ба хотири шумо дуру дароз маътал накардан кӯшиш мекунем ки онро сари вақт омода созем. Барои садоқат бошад ба шумо як олам сипос. Акнун агар омода бошед, пас шурӯъ мекунем аз он ки се даста ки ҳанӯзам Суперлигаро тарк накардан ба УЕФА чӣ ҷавоб гуфтаанд. Финали Лигаи Аврупо ба анҷом расид ва дар он дастаи шои Лигаи Аврупо Уна Эмери ғалаба кард. Ҳоло бошад навбат мерасад ба финали англисии Лигаи Чемпионҳо ки дар он Манчестер Сити ва Челси рақобат мекунанд. Моро рақобати ҷолиби интизор аст ва дӯстони мо аз 1x барои бозам шавқовартар шудани он аксияи ставка без рискаро пешниҳод мекунанд. Ба ғалабаи Челси ё Манчестер Сити натарсида то 220 сомонӣ ставка кунед ва дар ҳоли сӯхтани чек маблағ ба ҳисобатон бармегардад. Боварӣ ҳосил намоед ки дар участия в акциях бонус на спорт фаъол бошад. Ссылкаи бозӣ дар комментария. Пас аз чораҳои интизомии андешидани УЕФА нисбати Реал, Барселона ва Ювентус ин сегуна изҳороти якҷоя қабул карданд. Ин дастаҳо мухолифати шадиди худро ба маҷбуркунии УЕФА муқобили онҳо изҳор доштанд. Гуфти он гапҳо ана нав ҷангсар шуд. Чунончи маълум дирӯз иттиҳоди футболи Аврупо тасмим гирифт ки бар муқобили ин се топ клуби аврупоӣ парванда оғоз кунад. Дар изҳороти якҷоя омадааст ки амали интизомии УЕФА ҳуқуқҳои демократии моро ҳамчун шаҳрвандони озоди Аврупо вайрон мекунад. Аз ибтидо Суперлига бо мақсади беҳтар намудани вазъ дар футболи Аврупо тавассути ҳамкории доимӣ бо УЕФА ва бо мақсади афзоиши таваҷҷӯҳ ба варзиш ва пешкаши мухлисон намудани беҳтарин намоишҳои тарғиботӣ ташкил шуда буд. Омода аст дар давом. Дар идома гуфта мешавад ки ба ҷои ҷустуҷӯи роҳҳои навсозии футбол тавассути гуфтушунид УЕФА ба қавли суду судбозиро бо ин дастаҳо пеш гирифтааст. Ҳамчунин гуфта шудааст ки ин дастаҳое ки бештар аз 100 сол таърих доранд чунин шакли муносибат яъне маҷбуркунӣ ё фишори ғайриқобилиро қабул надоранд ва дар айни замон барои муҳокимаи қарорҳои фаврӣ ки ҳоло футбол ба онҳо эҳтиёҷ дорад омодаи гуфтушунид бо босҳои УЕФА мебошанд. Сухани охирини онҳо бошад футболи Аврупоро дар ҳоли шок монд. Дар охири изҳорот омадааст ки ё футболро ислоҳ мекунем ё шоҳиди барҳамхӯрии он хоҳем шуд. Ана гапу мана гап. Яъне ба гуфти роҳбарияти Суперлига ё УЕФА Суперлигаро қабул мекунад ё футбол дар Аврупо барҳам мехӯрад. Гуфти бобои ғулом ахирам ин мардакҳо ягон номаъқулиро ба сар меёранда. Аз ин ба бас гӯш ба қимон бошед ки бинем давомаш чӣ мешавад. Охир ин ҷо аслан гап сари пул меравад. Дар куҷое ки пули калон аст он ҷо албатта ин хел гапҳо зиёданд. Филиппи Каутино тасмим дорад ин тобистон Барсаро тарк кунад. Ҳамзамон ба гуфтаи манбаъ ҷустуҷӯи харидор тӯлонӣ нахоҳад кашид, зеро Эвертон ва Арсенал ба гузариши бозингари бразилиягӣ сахт манфиат доранд. Чунончи медонем, Каутино инак чандин моҳ аст ки тавобати зону мекунад ва дар ин мавсим қариб ки Барсаро кӯмак карда натавонист. Ҳамин коре ки нашуд намешавад ва ба назар чунин мерасад ки худи Каутино ҳам инро хуб мефаҳмад ва тасмими ӯ дар бораи рафтан аз Барса комилан дуруст аст. Албатта ӯ бо сад умеду орзу ба Каталония омада буд ва чӣ кунем ки ба орзуаш нарасид. Барселона як замон ҳатто ӯро ба Бавария ба иҷора дод, аммо баъди баргаштам ӯ ба бозии Куман созгор нашуд. Албатта ҳамаи ин нобарориро метавон ба ҷароҳати ӯ рабт дод, аммо ҳамин ҷароҳатам як нобарории калон аст. Дарвозабон Ҷанлуиҷи Донарумма ки тобистон ба ҳайси агенти озод Миланро тарк мекунад, ҳанӯз тасмим нагирифтааст ки карьераи худро дар кадом клуб идома медиҳад. Аммо бар тибқи иттилои Ла Газета делла Спорт, агент Мино Райола Донаруммаро ба Барселона пешниҳод кардааст. Гап сари ин ки бар тибқи баъзан аз хабарҳо ва бозам хабари занакои лаби об муносибати Марк Андре Тер Штеген бо капитани даста Лионел Месси чандон хуб нест ва хуб набудани муносибат бо Месси дар Барса як олам маъно дорад. Аз инро бо эҳтимоли зиёд Тер Штеген чаҳорчӯбаи Барсаро имсол тарк мекунад ва дарвозабони 22-солаи Милан яке аз довталабони асосӣ ба шумор меравад. Гуфта мешавад ки Донарумма бо ягон клуб шартнома надорад. Ин мумкин аст ки ҳам ӯ ва ҳам агенташ интизор буданд ки Милан бо вуҷуди ин барои иҷрои дархостҳои молии футболбоз розӣ хоҳад шуд. Аммо то ҷое медонем Донарумма пулро нағз мебинад ва шояд бо Милон ана маҳз дар ҳамин нуқта соз нагирифтанд. Лекин амри маҳол аст ки Лапорта Тер Штегенро сар диҳад, вале аз сабаби буҳрони молӣ дар клуб ҳар чӣ шуданаш мумкин. Масалан Тер Штегенро бо нархи хуб мефурӯшад ва бо Донаруммае ки агенти озод аст шартнома мебандад. Ҳар чӣ шуданаш мумкин, кӣ медонад.
Жоан Лапорта иштиёқманди дубора ба Барселона овардани Хосеп Гвардиола мебошад. Ҳамзамон ӯ мефаҳмад ки ин бо назардошти карьераи муваффақонаи Пеп дар Сити қариб ки ғайриимкон аст. Бо вуҷуди ин, ӯ бовар дорад ки агар шаҳриён дар Лигаи Чемпионҳо пирӯз шаванд, ӯ метавонад Гвардиоларо барои бозгашт бовар кунонад. Соли 2018 Гвардиола эълон дошт ки дигар Барсаро мураббигӣ намекунад, аммо ба наздики падари ӯ гуфт ки ҳеҷ чизро истисно кардан мумкин нест. Хабарнигори Мундо Депортиво Фернандо Поло мегӯяд ки даъвати Гвардиола ба Барсаи ҳоло дар буҳрон ғуттаза танҳо дар сурати имконпазир аст ки агар Пеп дар финали Лигаи Қаҳрамонон ғолиб шавад. Дар шӯрои нави директорон Хави тарафдорони зиёд дорад, аммо агар Гвардиола ба омада розигӣ диҳад, пас Хавиро мебояд боз чанд соли дигар интизор шавад. Номоянӣ дар бораи номи мураббигии Барса дар мавсими нав Лапортаро водор кард ки каме интизор шавад. Лапорта айни замон бозори мутахассисонро санҷиш мекунанд то барои Барса мураббии мувофиқро пайдо кунад. Варианти ҷолибтарин албатта ҳамин Пеп Гвардиола мебошад, аммо ин вариант бо назардошти он ки шартномаи ӯ бо Сити 2 соли дигар қурб дошта, барои ӯ дар он ҷо тамоми шароитҳо муайён мебошанд, ин кор қариб ки ғайриимкон аст. Аммо ин ҷо чанд агару магарҳои дигар низ ҳастанд. Барои мисол, чунончи гуфтем, ғолибият дар Лигаи Чемпионҳо ки метавонад ӯро дигарбора ба камнов баргардонад. Пеп барои Барса аз худитарин одамон ба ҳисоб меравад ва аз омадани ӯ ҳам даста ва ҳам худи ӯ чизе бой намедиҳанд. Шумораи номзадҳои арзанда барои дастрас барои Барса бошад, бо суръат кам мешавад. Дирӯз Ханси Флик барои роҳбарии тими миллии Олмон розӣ шуд. Дар байни онҳо Нагелсман ки ба Бавария Мюнхен мегузарад, инчунин клуб ки эълон дошт ки шартномаро бо Ливерпул то охири соли 2024 дароз мекунад. Инчунин Гарсия Памиена мураббии Барса дар клуб баҳои баланд мегирад, аммо роҳбарият ба он назар аст ки ӯ барои дастаи асосӣ таҷриба надорад. Хави бошад дастгирии зиёд дорад, аммо ӯ ҳам дар қиёс ба онҳое ки дар боло номбар кардем, ҳанӯз дар футбол ҳамчун мураббӣ чизе ба даст наовардааст. Президенти Атлетико Энрике Серезо овозҳоро дар бораи мубодила ё худ алишбадараки Антуан Гризман бо Феликс тамоман рад кард. Ба гуфти ӯ рӯзноманигороне ҳастанд ки хабарҳои бепояву беэътимодро расонаӣ мекунанд ва ба ин ҳама набояд бовар кард. Чунончи маълум, Феликс бо Атлетико дар Ла Лига унвони қаҳрамониро ба даст оварда аз бозингарони калидии Атлетико маҳсуб меёбад ва ба гуфти президенти клуб даста аз ӯ умеди калон дорад. Яъне Гризман ба Атлетико бар намегардад ва ҳам Жоа Феликс ҳам ба Барселона намеояд. Бо эҳтимол Антуан Гризман ба Ювентус гузариш мекунад ки дастаи Турини ба гузариши ӯ иштиёқманд аст. Леони Фаронса ҳам ба гузариши ӯ зид нест, вале боз ҳам рафтану мондани ӯ аз ояндаи сармураббии Барса вобастагии калон дорад. Мусаллам аст ки Гризман яке аз футболбозони гаронарзише аст ки соли 10 миллиони Барсаро аз худ мекунад ва ба ин хотир Лапорта аз ҷиҳати иқтисодӣ ба рафтани Гризман зид нест, вале боз ҳам дар сурати омадани мураббии дигар метавонад истад ва бо солиёни дароз бозӣ кунад. Бораи имрӯз тамом. Андешаҳои худро дар ин бобат нависед ва гузоштани як лайкро низ фаромӯш накунед. Бораи таваҷҷӯҳ ва тоқататон як олам сипос. Дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса Тиҷиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо, пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай, дар паноҳи Аллоҳ.